салому алейкум ба тамоми кулли мухлисо айноми банда. салому пайғом. хая қиссаи навбатӣ дорем ба хотири мардикоро ки мардикорӣ дигар ҳамаро безобита карда, на калон монда, на майда. як мусафеди барҷом мондаи мехеза Россия райки меша поизда хати хай меғалта, поиз чихело кашокаш давода вазбин хати маладёжо меғалта. рада дига ура кайфак шиноскини ҳе мусиқӣ байхонӣ калта кутояга патсино мусафед патсинода махул меша. мусафед меган агар рафти кору борот баро нагирифт ин рақамои мо занг бизан, мо пеши мо биё, мо хумон дастгирӣ мекунем. та мусафед ҷои кори пештараш мерӣ ки корҳоам маъне намекуна, мегарда мебе пеши бачаҳо хай дига квартира ҳей калянзанӣ майдачазанӣ дуд мусафед дига маладой меша. сари сағеро мага хитон ҳар бега як чуҷӣ миёрен одиқ кадесе мадам як чуҷа биёрен мам одиқ кунем чивасиве ма старик нестим вали риша михай ма ёшум дилум ёша. пасино мегирам мусафед як номер метиҳан мегарам да занг бизан арусай во мехинем. занг мезана стрелка мезанам пага саҳи як прадои саб сафед меояд дуруд як галстук банд файрод мекунад савор мекунад мошин дами рафтесиан рада гейшникоам чез метиҳанд начальникоам чез метиҳанд мошини гузаштагӣ мезгара сигнал метиҳад. мусафед ҳайрон меша занг мезана сағерода мего они шуморо гом шумо ҳами шафиёро гуфтен ки ки киро гойдани бурдастай. саломат бошед.